Бачаҷон, ман як модари соҳиби 5 фарзанд, синни солам ба 70 расидааст. Истиқомат ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Миралӣ Маҳмадалӣ. Аз дасти фарзанди худам ба ҳамин раҳ дадагим, кӯча ба кӯча, хона ба хона. Аз 2016 садо ариза кардам ноҳияи Шоҳмансурда, судода, прокуратурада, ҳар судяда яксолӣ ман кардагиам, ҷавобошона гашта, ҷавобора рад мекунад. Прокуратураи ноҳияи Шоҳмансур ҳар рӯз ба дастҳои шикастагӣ, ба поҳои шикастагӣ, ба ҳамин ҷигари маъюб шикофт қатӣ. Ман рӯзи дурӯз дар дари суди прокурори ноҳияи Шоҳмансур, отдели участковой, ҳатто шабҳои шуда ки аз кӯча участковой бурда дар отдели ноҳияи Шоҳмансур як хоб кардагиам. Модари 70сола, хонам дуромада наметавонам. Ман худам ба дасти худам фарзандам хона ҷудо кардам, қатим гирифтам. Қайти хонаам дар модар будам, чунки дилам сӯхт, бурдам дар хона қатим кардам. На дасти об бурда монда, на поҳо монда, на сар даҳан монда. Дар хона на хӯрокпазӣ мемонам, на либос ман мешӯям, на об авқотро мекунам, на як пиёла чой мекунам, ҳамаша худам мекунам. Болои ҳамин қадар таймаш салоқатам. Ягон фарзанди ман хона дуромада наметавонад. Ай дасту на фарзандо ҳол дора. Ай фарзандам бур 15 сутка бе ҳеҷ суд маҳкам кард ки оча кадом рӯз меданам мекишад. Ай фарзандам, ай бачаам халосм кард. Ое ки бачаам дору хӯрда, хӯрок ҳамаш дар гардани ҳам бача буд. Ай бачаам ҷидом кард, бур 15 сутка бе ягон асос шинонд. Ҳамсояра бур 15 сутка шинонд. Ягон инсоне нест ки ай дасти рӯзу ҳол дошта бошад. То ҳозир ай 2016 ман дар ба дари мардум, сани хонаи худам дуромада наметавонам. Таймаш талғат, ягон ҷом обод нест, ҳоли рӯз надорам. То ҳозира ман шабои кӯдаккадаи кӯча рӯз мекунам. Бемор мегӯяд, ту ба ман даст расонда наметавонӣ. Дар ма берун қулф мекунад, чӣ вай мерава. Вазорати тандурустӣ модари ман касали рӯҳия бием барин. Чӣ корое ки дар ҳаққам намекунад, дигар фараву қувват ман намондам. А ягон ҷо дастгирӣ нест, ҳатто то суди оливу то суди шаҳрию то прокуратураи генералӣ садо мактуб кардам, то дастгоҳра, то чи шаҳра, ҳукумати шаҳра, ягон ҷо чора намебинам. Чанд боро вазири корҳои дохилӣ даромадам, ягон ҷош ягон чора дидагӣ нест. Аз 2016 то ҳозира ман таймаш лағатам. Ҳар моҳи ман 3000, 4000 дору мегирам. Дар ягон ҷо хоб кардам, дорум қати таъсир карда наметавонад ки ман бихезам аз ҷогам. Дар ба дари мардум, аз дасти фарзанди худам, хонаи худам. Ҳоло синни соли ман ба 70 рафта, ман ҳуқуқ надорам дар хонаи худам зиндагӣ кунам. Шавҳар равона арӯс рӯӣ мекунад, бевара бикуши, бева бумра, бачаша мебара маҳкам мекунад. Ҳама шароит дорад, шавҳар дорад, барои чӣ суд чора намебинад? Ягон суд ягон бор штрафшам намекунад ки ақаллан бигӯям духтар ки мара чора дид битарсам, мисол модари қадаразом ната. Ягон ҷош чанд бор раиса Гулбону даромадам, ягон чора намебинад. На пай Гулбону, на раису, дар пеши раиси суд пом аз даст шикаст, аз он бистар кардам, рафтам, гуфт холаҷон бира экспертиза кун. Рафтам экспертиза кардам, омадам, ягон чора надид. Ягон гапшам зиёдаи 22 экспертиза 2016. Ман медонам чӣ кор кунам. Бева мегӯяд ки дар ёшо мурдам, модар мурд, авлодот мурд, мегӯяд намемирӣ, бева мегӯяд бумр, бира азобда. Дигар фараву қуввати хестанам надорам, гаштанам надорам. Дар ба дари суд, прокурор мерам, участковая фарёд мекунам, як чиз мета мехоҳад дар ман кун коча мемонам, мехоҳад берун аз дар мекунам, мехоҳам мезанам. Ҳозир лоқлапам дар берун партудагия диван пиванам, сани хона дуромада наметавонам. Кӯча ба кӯча гаштам, нилова намешавам, дара бихапам, бихапам, мегӯям бева мекушам, халат мезанам, надро. То ман бачата нашонам, хитана барам маҳкам накунам. Хариҷалот номи ман Хариҷалот, модар не, бева. То аз ҷое меша гудакшата каш мекунам. Нахоҳ модар ба ин дараҷа бекадр бошад. Шумо ҳам илтимос мекунем, ёрдам кунед.